бишнав аз най чун ҳикоят мекунад ваз ҷудогиҳо шикоят мекунад. дуруд ба шумо. вақти худро дариғ намедонед, суханҳои соддаи моро гӯш мекунед, чун бисёр содда ҳастанд. илме надорем ки аз рӯи илм гап бизанем ки ё чизи дигар. бисёр хушҳол ҳастем ки таваҷҷӯҳ доред ва нуқта ҳам бошад гӯш мекунед. бисёриҳо мегӯяд ки ту бояд ин гап занӣ, ту бояд дар бораи ту афсона нақл мекунӣ. ҳар чӣ ки ҳаст. устод мегуфт беҳтарин амал онест ки кам бошаду дур бошад. яъне ки ҳамон амале ки камак фоида бирасад, аммо тӯлонӣ бошад, на оне ки якбора фаҳмидед. барои ҳамин ба ҳамаи шумо пеш аз ҳама саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз атрофи чӣ суҳбат мекунем? гуфтае бештар мардум мегӯяд ки хайр, ман гуноҳ кардам, фалон кори ношоям кардам. қадами задагӣ як корро мекунем. қадами задагӣ. пас чӣ бояд кард мегӯед? чӣ кор кунем? ҳеҷ кор. парвардигор он қадар меҳрубон аст ки муҳлат медиҳад. ҳар кори зишт мекунем, ҳар кори зишт муҳлат медиҳад ки то тавба кунем, ки аз фикрат бигардӣ. ё кист одаме ки гуноҳ надорад? кист? як порчаи шеърӣ аст ку дар миёни дарё мегӯяд бастаи доимо аз хотирам мебарояд. боз мегӯем ки ҳушёр бош, доман тар накун, дар рӯи об ҳастем. барои ҳамин ҳар паҳлӯ бисёр корҳои зишт аст ва мо бояд эҳтиёт кунем. вақте ки мепурсанд ки ҳар инсоне ки бисёр бақувват аст, бисёр қавӣ аст, ӯро чӣ гуна мешиканӣ? бигӯ ӯро бо духтар мешиканӣ. тамоми империяву чиҳои бузургро бо духтар шикастанд. дохилашон духтар ворид карданд ва бо ҳар макру бо ҳар чиз байнашон ё қиссаи барсизҳои обид ё дигару дигар. бештар нафарон ҳастанд арақ наменӯшанд, ягон кор намекунанд, бисёр хайр мекунанд, одами пок ҳастанд, намоз мехонанд, аммо як нозукӣ доранд ки духтар онҳоро мешиканад. онҳоро духтар, яъне ки духтар аз духтар худдорӣ карда наметавонанд, чун иблис худаш ваъда кард ки гуфт ки инҳоро ман бо духтар мешиканам. якум дараҷа ҳамин аст, бо духтар мешиканадашон. инсон пок аст, ҳама чизе 100% аст, аммо бо духтар мешиканадашон. ва гуфт дуюм чӣ кор мекунӣ? пас аз оне ки бо духтар шикаст, баъд касе пайдо шавад бигӯяд ки эй дӯстам, ё ки сода карда фаҳмонем эй ҳоҷӣ, ё ки эй фалонӣ, ҳамин кор. баъд мегӯяд ки эй аввалин ҷавоб пешакӣ. гуфт ки он ту падари ту кӣ буд? ё ҳар баҳонае ки ту кӣ будиву кӣ шудӣ, бо ки гап мезанӣ, ё буд ман намедонам. ҳар гуна ҳамин гуна ҷавобҳо меояд. агар ҳамин гуна ҷавобҳо ояд, пас дӯстонам, бародаронам, худро бикашед. каме ҳам бошад, бовар кунед духтар бисёр нозук аст. аз таҷриба мегӯем, чун як замон мо ҳам дар аҳли санамо якбора ин гуна дар роҳи вай нашудем ки мардумро сухан мекунем, мардум гӯш мекунад. баъдан фикр мекунанд ки ин қадар боодоб бошад, ин бачаи шухтарин шояд ман бошам, ё ин иқрор шудан аз мардӣ аст, иқрор шудан аз мардӣ. шояд ман намедонам чанд қадар инсони бад аст, ман шояд аз онҳо боз ҳам худамро баъдтар ҳис кунам, боз аз онҳо поёни поён ҳис кунам. худо шоҳид аст. ҳар дағалҳои фаҳми, ҳар гӯхӯрие набуд кардем омадем то имрӯза. бояд ягона чизе ҳаст ки атрофмон ҳар чизҳое ҳаст, баъдан ҳолатҳо ҳаст,
барои чӣ доимо қиссаи барсисҳои обидро ба ёд меорем? Инсон аз контрол мебарояд. Ягона чизе гуфтем мешиканад духтар аст. барои ҳамон аввалан дар ҳаққи якдигар дуо кунем, ки аз ин чиз каме ҳам бошад дур бимонем. чун ягона ин нафсоният аст, ки як ҳолатҳое дорад, ки як дӯст доштем мегуфт охир ман Юсуф нестам ки худдорӣ кунам. барои ҳамин баъзан атрофҳо бениҳоят зиёд аст. хусусан мо инқадар ваям қавӣ нест аст, бовар кунед чӣ кадом бузургҳо шикаста нашуд. аммо кӣ ҳастем мо? як пахол ҳастем назди онҳо. барои ҳамин аз ҳамин чиз дар ҳаққи якдигар дуо кунем, ки камтар нигоҳ дорад. чунки бештар одамҳоро ман медонам, бештар инсонҳоро медонам, инсонҳои хуб ҳастанд, наменӯшанд, ягон кори зишт надоранд, намеозоранд, аммо яке мебинӣ, ки духтар мешиканадашон. фаромӯш накунед, шайтон олим аст. дар 7 қабати замин ном дорад. дар 7 қабати замин як унвон, як ном дорад. як унвони ӯ басанда аст, ки ҳамаро ба макри худ гирад. боз ӯро 6 тои дигараш як сӯ гузорем. барои ҳамин дар ин бобат каме ҳам бошад бояд эҳтиёт кунем.